салом дӯстон, аввалин бозии муҳимтарин барои миллипӯшони тоҷик дар роҳи расидан ба ҷоми ҷаҳонии соли 2026 мутаассифона бо бохт анҷом ёфт. Бозии сеюми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳонии соли 2026 барои мунтахаби мо дар сафар зидди Арабистони Саудӣ доир шуд. Тақдири ин бозиро голи ягона дар иҷрои саудиён ҳаллу фасл кард. Ҳамчунин ин рақобат барои сармураббии нави тими мунтахаб Гела Шекеладзе аввалин буд. Дар ин видео таассуроти худро аз бозии Тоҷикистон бо Арабистони Саудӣ барои шумо баён медорем. лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. дӯстон, футболи бошгоҳӣ ба танаффус рафт, аммо бозиҳои мунтахабҳо наимонанд ки мо зиқ шавем. Тамошои ҳамаи рақобатҳои футболиро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. рақобати муҳим барои ҳардуи дастҳо дар варзишгоҳи Ал-Аввал доир шуд ва шумори мухлисони тоҷик ҳам он ҷо кам набуд. Аз оғоз ҳарчанд мизбонони Саудӣ дар майдон андаке чун шери биёбонӣ буданд, вале дар идома меҳмонон аз Тоҷикистон ҳам ҷасорат зери даст гирифтанд. Аслан маҷрои бозии зердастони Шакилядзеи гурҷӣ барқарору баробар ва умедворкунанда буд. Танҳо як маҳорати инфиродии дастаи аввали саудиён дар ин рақобат фарқ мекард. Якачини Роберто Манчини бошад имсол на дар ҳолати идеалӣ қарор дорад ва мушкилоташ ҳам зиёд аст. Бар зами талошҳои пайвастаи ҳуҷумӣ аллакай дар даҳаи дуюми рақобат мунтахаби арабӣ тавонист голзанӣ кунад. Дар голи аввал ва ягонаи бозӣ Аслан бояд ки аз маҳорати инфиродии Салом Ал-Довсарӣ гуфт. Нимҳиматгари дастаи Ал-Ҳилоли рекордгузор пеш аз зарбазанӣ аз ҷайдани Умарбоев моҳирона канор рафт ва тавонист бо як зарбаи тобнок аз миёни се дифоъгар дарвозаи Рустам Якимовро рахна намояд. баъди ин голи мизбонон ҳарчанд ба пештозии дигарбораи дастаи Манчини дилҳо дур мерафт, вале хушбахтона чунин нашуд. Мунтахаби мо низ ҳар маврид бо ҳар роҳу восита талоши баробар кардани ҳисоб мекарданд. бозии мардонавори мунтахаб худ ишораи мусбие аз бедории футболи тоҷик буд. дар рақобати мазкур Аслан набуди Алишер Шукурови ҷавон эҳсос мешуд. нафарони голзан ҳам аслан дурахши хоса надоштанд ва бозам як имкони олӣ аз дастрафтаи Алишер Ҷалилов дар роҳи голзанӣ иттифоқ афтод. Як нуқтаи дигари ин бозӣ албатта ба фаромӯшӣ рафтани ивазкуниҳо аз ҷониби сармураббӣ буд. шогирди шегирд ҳам ба мисоли ӯ ивазкунии бозингаронро ба дарозо мекашад. аз ҷиҳатҳои манфии бозӣ агар сухан кунем, Зоир Ҷураббоев бо Ваҳдат Ҳанонов аслан ба худ монанд набуданд. вақти дуэлҳои як бар як аслан маъз ҳамин ду чеҳра бештар рӯ ба рӯ шикаст мехӯрданд. вале новобаста аз ин муборизаҳои сафарӣ то охир бо саудиён дар заминашон идома дошт ва Рустам Соиров ҳам дар фурсатҳои охир имкони баробаркунии ҳисобро аз даст дод. Аслан ҳарчанд голи ҷавобӣ назадем, вале аз рӯи ҳисобҳои оморӣ зарбаҳои бештар ҷониби дарвоза доштем. бо такя ба шумора, вале лангидан дар сифат аз рӯи зарба ҷониби дарвоза албатта суолест ба ҳамлаварону голзанон. дар бисёр ҳолатҳои бозӣ ҳарчанд Самиеву Камолов бо Мабадшоев талош ба кушодани ҳисоб доштанд, дар умум пойҳо карахту зарбаҳо нодақиқ буданд. ин ҳам як мушкилест ки аз ҷоми Осиё моро азият медод ва то ҳол яке аз сабабҳои нокомӣ дар голзанист. вале аз ҷониби дигар ҷасорату мардонагии миллипӯшони мо зидди яке аз грандҳои футболи қоравӣ худ умедҳоро бар ҷой мегузорад ки дар замини хеш мо ин бачаҳои Манчиниро дар ҷояшон шинонда метавонем. саудиён дар бозии аввал ҳам аслан ғайр аз голи ягона ба чизҳои бузурге қодир набуданд ва муборизаҳои беамони тоҷикона онҳоро нотавон кард. хулас ки ба умеди расидан ба орзуҳои бузургтару фаротар дар замини хеш бояд ки рақобати арзанда нишон дод. шумо дӯстон дар бораи ин рақобат чӣ фикр доред? ба мунтахаби мо чӣ намерасид? андешаҳои худро дар комментария нависед. ин барои мо хеле муҳим аст. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар каналу бунашдаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳарвақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.